салом алейкум бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. Сархати хабар: кӯмаки навбатии Узбекистон «УзАвто Моторс» ба Тоҷикистон мошинҳои ёрии таъҷилӣ фиристод. ширкати ӯзбекистонии «УзАвто Моторс» ба Тоҷикистон нақлиёти ёрии таъҷилӣ ирсол намуд. имрӯз дар шароити бадтар шудани вазъи эпидемиологӣ дар ҷаҳон зарурияти муассисаҳои тиббӣ ба мошини ёрии таъҷилӣ афзоиш ёфтааст. бо мақсади васеъ кардани парки махсуси нақлиёти ёрии таъҷилӣ ва расонидани кӯмаки саривақтӣ ба беморон дар давраи пандемия, нақлиётҳои ёрии таъҷилӣ ба Тоҷикистон фиристода шуданд, гуфта мешавад дар иттилоия. Ба иттилои манбаъ, ҳар як нақлиёти фиристода барои кормандони тиб ҳамчунин таҷҳизотҳои иловагӣ, муҳофизати инфиродӣ дошт. мошинҳо барои тақсимоти минбаъда дар байни муассисаҳои тиббӣ ва вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуданд. истеҳсоли ин мошинҳои махсус дар пойгоҳи Дамаск аз ҷониби «УзАвто Моторс» соли 1996 таъсис ёфтааст. нақлиёти мазкур барои интиқоли беморон дар якҷоягӣ бо кормандони тиббӣ тарҳрезӣ шудааст. ёдовар мешавем, ки қаблан Ӯзбекистон нахуст маводи ғизоиву доруворӣ ирсол кард ва баъдан табибон ва дастгоҳҳои махсуси тиббӣ барои мубориза бо пешгирии коронавирус фиристода буд. раҳмат барои диққататон. агар ба канал обуна нашуда бошед, обуна шавед, лайк монед ва наворҳоро тақсим кунед. қаблан ташаккур. хайр, худоҳофиз.